ассалому алайкум ба ҳама подписчикои савдотиҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардурои азиз, апашко ҳама каса созен тинҷен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай, зинда бошен. Имрӯз 14 июни соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 125 сомону 80 дирам дар ҳамин числа. дӯстони азиз, дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзонак муроӣ кардагиянд. ҳозир мисол нархи навошона гап мезанем ва як дига телевизори фурӯшӣ ҳам ҳастед. дӯстони азиз, марҳамат то охири видеоро тамошо кунед. дӯстони азиз, ҳамаша гап мезанам ва форатон ки ай ҳамин канали ман ягон рӯз мошини хона ё квартираҳои арзон харен, бардурои азиз апашко қа вақт шуморо намегирен, поёнда кнопкаи подписатсия амура бишқен, зангулачара болохи дамонед ки мисол ман видеои нав дар ютуб ондам, телефони шумода мерава. Ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Илабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. дӯстони азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. марҳамат гӯш кунед. квартираи арзона гап мезанам. мақсад ана ранги кредитам ҳастаеда. дӯстони азиз, мақсад 70% пешпардохт мекунем, мондагиша бадам битен мешава. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки деҳаи Мавҷ, радиостансия наздики чойхона, айбозори Саховат 5 километр дурай. агар ба мошин бирай 25 минута раҳай. айбозори Саховат. доми 5 этажа духонага квартира дар 4 метаж қарор дорад, 52 квадратай. ремонташ навай чихелек мисол дастура десен, ремонташ нав будай. оличка зиндагӣ кардагӣ нест, мақсад ана ремонташ свежияй, ов свеж доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатҳо шаҳрномаи, мисол рӯзҳои наздик техпаспорташ тайёр мешава. бардуи азиз, мақсади квартирарам доранд, дига хел вариантҳорам ҳастай мега. қарзам мешава 70%, мақсад пешпардохт мекунен, мондагиша ҳар моҳ меспорен. чихеле гуфтем 70% пешпардохт мекунен, мондагиша баъд. нархи квартира 280 000 сомон. дига хел вариантҳоам доранд. марҳамат, занг бизанед. бардурои азиз, хонаи десен қарор дорад дар райони Вахш, тарафи совхози Вахш, кӯчаи Дачаҳо. 10 сутиқ замин, 4 дархона, 2 калидор дора. ремонташ навай мега, ов свеч доимӣ ҳастай. документоша мега кардесем. дӯстони азиз, ҳоҷатхона дора, гирди хона се тарафш маҳкам кардагиай. дӯстони азиз, нархи хонара 200 000 сомонӣ мега. 200 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда WhatsApp дора. занг бизанед. хонаи арзона аз райони Вахш, совхози Вахш, кӯчаи Дачаҳо харидорӣ кунед. беҳтарин нархайнекӣ. бардурои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана деҳаи Чашмасор. 6 сутиқ заминай, 2 дархона кардагӣ, ҳуҷҷатош ҳаст, гирдаш маҳкамаи калидор байният дар дурун шавӣ мега. як хонаш кирпичи пухтақати чиндагӣ будай, ов свеч бардурои азиз ҳастай, мактаб, бунгоҳи тиббӣ наздикай, кришаш утеплит кардагӣ. дӯстони азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 145 000 сомонӣ мега. 145 000 сомонӣ. хона дар шаҳри Ваҳдат. марҳамат, дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай, номерои Россияш мисол WhatsApp дора. марҳамат, харидори аниқ занг бизанед.
дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо Москва ва Московский област пеши хонатон ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. Бардӯи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардӯи азиз гарени арзон шудагиай. Фақат шумо бардӯи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудаги дӯстони азиз занг бизанем, мегӯянд ки номерои канали Савдо ТЖ гирифтум ба шумо скидка мекуна. бисёри бардорои Тоҷикистон ай Россия гуфта буданд ки ягон хонаи арзон аз ноҳияи Данғара бимонен. Марҳамат бардорои азиз, ина барои мора мисол ҳам видео шароӣ кардагӣ, ҳам суратҳо шароӣ кардагӣ, мақсад хонара ҳам аҷоша сёмка кардагӣ. Бо диққат гӯш кунед, маълумотша гап мезанам. Беҳад хонаи зур дӯстони азиз да. Хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ана ҷамоати Лолазор, деҳаи Гулобод. 10 сотиқ замин, 3 дархона, 1 кайлдор доштай, ремонташ нав дӯстони азиз. ремонти хона нави мисол ремонти фасони хушрӯ кардагиай. Ову светш мега гарантиш қати ҳастай. Ову светш бардӯи азиз гарантиш қати бидай. ҳуҷҷатош қарор дора тамом. Баня аловхона ҳоҷатхона дора. Гирди хона маҳкам, мактаб метпун наздикай. дӯстони азиз, беҳтарин хона чӣ хеле гуфтем дар ноҳияи Данғара, ҷамоати ана Лолазор, деҳаи Гулобод да. Хай дӯстони азиз, маълумоти даркора дар рӯи экран ҳастагиам. Нархи хонара соҳибхона гуфта ки 230 000 сомонӣ бугӯ. 230 000 сомонӣ бо арзон мешава. Ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран ҳастагиам. ҳарди рақамҳош WhatsApp ҳам дора. Марҳамат, касе харидорен занг бизанед. бадруи азиз, телевизори фурӯшӣ Samsung оригинал, размераш 46 будай. Калонкош мега зур мехона, ягон камбудӣ надошта, ҳамаш соза, хулоса ба гарантияш соҳибаш гуфта гугу. бадруи азиз, нархша 1800 сомон мега, бо мисол арзон мекардай. Телевизори Samsung оригинал, чӣ хеле гуфтем, ана 46 размер, 46 будай размераш. Нархш бадруи азиз 1800 сомонӣ. қарор доштай дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархиш 1800 сомонӣ, ба пули русӣ 14200 сомон мешидаи. ин рақамҳош кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам доштаи дӯстони азиз, касе харидор бошен занг бизанед. бардорои азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Савдо ТЖ як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳо да танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. бадруи азиз, мегзарем ба квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. аз куҷое ки мисол хонаи заминӣ ё квартиратон дар кора, бинависен комментарияда, ё мисол дар кор набоша, просто бинависен беҳтарин видео Савдо ТЖ. бадруи азиз, квартира дар шаҳри Турсунзода, яъне ки дар Регар қарор доштай, дар якум микрорайонаш, як хонага дар 5 метр 43 квадрат, доми новостройка, квартира ремонти нав кардаги, ремонташ неки аҷоибот будай. соҳиби квартира маълумот додагия ки квартира ремонташ люкса, як хонага 5 метр, якум микрорайон, ана Садиқ мактаб наздикай. ҷош бардруи азиз беҳад ҷои хуб будай мега. нархи квартира 240 000 сомонӣ. касе харидор бошен бардруи азиз, бо арзон мекардай. бадруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор, 8 микрорайон. як хонага квартира дар 3 метраш қарор дорад, 40 квадратай, доми новостройка, квартира ремонти нав кардагия мега. соҳиби квартира маълумот додагия ки срочна хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор, пеши бозорча, 3 метражда қарор доштай, ову свеч дуюми ҳастай мега, доми навай, мисол мардум одамо зиндагӣ кардисан. нархи квартира 265 000 сомонӣ мега.
265,000 сомонӣ бардуи азиз чӣ хеле гуфтем квартира дар шаҳри Исор 8 микрорайонда марҳамат занг бизанед. бадруи азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳ Мансур павороти аэропорт 4 гуфтагиай якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад чӣ хеле дарои кранависагиам 29 квадратай доми навастройка квартира ремонти нав мисол доштай суби квартира бисёр маълумот додагӣ нест фақат нависагие ки павороти аэропорт 4 дӯстони азиз хайр мисол занг зада бо мисол ай пеш мерен мебинен ана мумкин ки ҳами квартира 4 боша ё мисол қариби 4 боша нархи квартира 350,000 сомонӣ дӯстони азиз 350,000 сомонӣ харидоро яъне бадруи азиз ана числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанен. ханам хеле бардуи азиз апашгоҳи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хонаҳои заминӣ квартираи арзон телевизори фурӯшӣ мисол рӯй кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд хеле бардуи азиз аки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷи яъне ки ба чаяшкидор ами як дона лайки бепала бижиқен ами як дона лайк чиёх як дона лайки бепала бижиқен касе дар канали мо меҳмонем бардуи азиз форатон ки мисол видеои нави ма видеои мошинои фурӯшӣ видеои хонаҳои фурӯшӣ форатон ки мисол телефони шумо да бирава канал да бардуи азиз подписатсияра бижиқен зангулача мебурад зангулачараологӣ дамонед ки мисол ма видеои нав дар YouTube мондам телефони шумо да мерава ва агар ягон кас реклама дошта боша инами рақамҳода танҳо дар WhatsApp-аш равон кунед хаяк. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.